Сокини ҷамоати деҳоти Тугарак ноҳияи Восеъ Нурхон Азимовро на танҳо дар ноҳия, балки дар миқёси вилоят ҳамчун деҳқони асил бисёриҳо мешиносанд ва аз таҷрибаи деҳқонии ӯ истифода менамоянд. Амаки Нурхон заминро оқилона ва самаранок истифода менамояд, ба мисли ана ин замин, ки маҳсули меҳнати ӯ мебошад. Ин маҳсулотҳои сабзавотӣ ҳосили кишти сеюм дар ин қитъаи замини назди ҳавлигии манзили истиқоматиаш мебошанд. Аз масоҳати ҳамагӣ 5 сотих замин имсол зиёда аз 5000 сомонӣ даромад ба даст овардааст. Аями замин мо се ҳосил гирифтем. Моҳи февралда ниҳоло шинондем, баъди феврал апрелда тарбуз шинондем, баъди апрел ина ҳозир дида истодаем, ки як 15-20 рӯз шуд, ки намудои ами зеленора коридем. Се ҳосил аямҷа гирифтем. Оилаи амаки Нурхон дар манзили истиқоматиашон аз ҳафт нафар иборат ҳастанд. Фарзандон аз пайи падар рафта, шуғли деҳқониро пеш гирифтаанд. Бо маслиҳати ҳамдигар дар масоҳати 1 гектар замин кооперативи тиҷоратӣ ба номи Хуршедро таъсис дода, дар ин самт доираи фаъолияташонро васеъ намуданд. Аз ин замин амаки Нурхон бозори ноҳияро ҳамарӯза бо ин гуна маҳсулотҳои тару тоза таъмин менамояд. Ҳамчун хоҷагидор дар муҳайё намудани ҷойҳои корӣ саҳм гузошта, андози давлатро саривақт пардохт менамояд. Ба андози давлат зиёда аз 8000 сум ман маблағ ҷудо мекунем, ки андози давлат да, бо дигарша ба коркардор расход мекунем. Бо ғайри и ҳамун панҷ қувваи қобили меҳнатай саҳмдор ман ӯро ҳақдор мекунем, ҳақ мегиранд. Ба ғайри ин боз ман ина одамое ки меян, қатъи ман ҳамкорӣ мекунанд, ман ба аво маблағи ҳаррӯзашона дар баъди коршон ба ӯ месупорам. Маҳсулотҳое, ки дар ин хоҷагӣ парвариш меёбанд, аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошанд. Аз поруҳои минералӣ ҷамъоварда пай бурдем, ки муваффақияти хоҷагӣ дар парвариши маҳсулот ин аст, ки заминро бо ғизои минералӣ сари вақт таъмин менамояд. Барои нуриҳои минералӣ ва ғайри минералӣ зиёда аз 8 ҳазор сум дар 1 гектар ман расход мекунам. Кадом вақт шумо бекор мемонед? Бекор мо дар ҳолате, ки ягон барф бизана, борон бизана, кор карда нашед, мо дам мегирем. Дар ин оила ҳама фарзандон меҳнат мекунанд. Шарбату мураббоҳои гуногун маҳсулоти истеҳсоли онҳо буда, зиёда аз 1000 қути захира барои зимистон тайёр карда шудааст. Нурхон Азимов шукрона аз он дорад, ки дар ин самт давлат ба шаҳрвандон имкониятҳои зиёдро фароҳам овардааст. Муддати 25 сол мешавад, ки ӯ шуғли писандидаашро пеш мебарад. Гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.